дар Тоҷикистон қариб 13 сола пеш забони форси тоҷикӣ мақоми давлатӣ гирифт. донишмандони тоҷик давлатӣ эълон шудани забонро истиқбол ва бозгашт ба асли хеш унвон карданд. бархеҳо дар омӯзиш ва истифодаи забони адабӣ ҳанӯз душворӣ мекашанд. давлаталӣ хонандаи литсеи ҳотампеве дар бахши русӣ таҳсил мекунад. мегӯяд омӯзиши ин забон барояш роҳаттар аст. калимаҳоамон талаффуз карданашон қиндаи ҳарфи ке инаи ҳарфое ки қирти произносид мекунем ё камтар қинтар чӣ мешавад. аги шама мефаҳми адабӣ як хел чизоша намефаҳмем. ба мушкиле ки давлаталӣ ишора дорад ҷавонони дигар ҳам мувофиқанд. онҳо мегӯянд аз он ки омӯзиш ва гуфтор бо забони адабӣ душвор аст бештар ба лаҳҷа рӯ меоваранд. мо худмон ки аз деҳаи дурдасти ноҳияи Исаравшан омадагем дар муомила бо ҳамин шаҳрвандои шаҳри Душанбе камтар мушкилӣ ба сар меояд. яъне ки дар вақти гуфтугӯ бо онҳо лаҳҷаи мо сухани моро на он қадар нағз мефаҳманд ва барои фаҳмидани онҳо мо ҳаракат мекунем ки лаҳҷае ки дар ҳамин ҷо мавҷуд аст онро аз худ кунем ва бо ин роҳ метавонем ба ҳар як суханҳои худамонро фаҳмонда тавонем. ба ақидаи забоншиносон надонистани меъёрҳои забони тоҷикӣ аз омӯзгорон сарчашма мегирад ки барои рушди забони адабӣ талош надоранд. имрӯз мутаассифона устодони зиёде дорем ки на ин ки дар мактабҳои миёна ҳатто дар донишгоҳу донишкадаҳои ҷумҳуриямон яъне бо лаҳҷаҳои худашон дарс мегӯянд ва суҳбат мекунанд. ба гуфтаи бархе ҳам иддаи аз олимон ё донишмандони тоҷик бо нашри китоб мехоҳанд забони маҳалли худро ҳамчун забони асл муаррифӣ кунанд. ҳар кас вақте ки як нашрият ташкил медиҳад ё ки китоб ба нашр мерасонад ё рӯзнома чоп мекунад ё дар радио телевизион суҳбат мекунад ӯ гумон мекунад ки он чизе ки ӯ мегӯяд фикре ки ӯ баён мекунад ва бо забоне ки ӯ гап мезанад ана ҳамин аст забони модарӣ ана ҳамин аст забони тоҷикӣ. хориҷони муқими тоҷикистон мегӯянд роиҷ будани забони русӣ зарур мондани забони тоҷикиро аз байн бурдааст. ман эҳсос мекунам ки ниёз ба омӯзиши забони тоҷикӣ зиёд нест. ҳам дар мағозаву ҳам дар бозор ҳама ба ман бо забони русӣ суҳбат мекунанд. фикр мекунам барои омӯзиши забони тоҷикӣ асосан тасмими худи шахс муҳим аст, на шароити фароҳам шуда. бархе мехоҳанд пеши роҳи суҳбатҳои лаҳҷавӣ гирифта шавад. тарафдори он ҳастем ки ҳамаи мо халқи тоҷик ҳастем аз дар як минтақа зиндагӣ мекунем бояд бо истифодаи як забоне ки забони тоҷикӣ аст ва он забони адабии мо аст ҳамин забон истифода барем. қонуни забони форси тоҷикӣ дар пайи пофишориҳои бардавоми зиёиёни тоҷик 22 июли соли 1989 тасвиб гардид ва мақоми давлатиро соҳиб шуд. наздики 80% аҳолии тоҷикистон тоҷикиро забони модарӣ меҳисобанд. тибқи сарқонун забони русӣ ҳамчун забони муоширати байни миллатҳо эътироф гаштааст.